Бузичакҳои майда. Ёра чанди меге ака? Чандишу меге? Бузичакҳоро 300 сомонӣ. Бузакҳои ширхӯр 300 сомонишу мега. Ин бозор ягон чӣ шукар ака? Чандишдан бузичи? Бозорда 200 сомонӣ шукаисан бародаро. Дақиқаи надодаисан шумо бузичакҳои майда майда. Ёлу ширхӯран, 300 ака. 280 ду савдо. Ин буза. Ёра чанди мегӯ ака? Салом алейкум. Салом алейкум. Иша ёра ака 300 мегӯ. Ин бузичакҳоро 300 сомонӣ мегӯ. Бузакҳои майда майда бузича. Ин бозор чанд шукаисан? Бозор 200. Бозор до 200-ра каисан шумо бародаро. Дақиқаи додагишон нест. Бузакҳои ширхӯран олиё. Яфтайна 5 рӯза. Яфта 5 рӯза тариён бародар. Июш яка? 600. Ира 600 сомон мега. И калонаши? Иш 1000 сум, иш 900 сум. Иша 1000 сум бародаро, иш 900. Авош 900 сумӣ. Ина ёрам 900 сомонӣ. Иши? Ёрам 900 сомонӣ мега. Иша 1000 сум, иша 900. 600 сум, 700 сум, 900 сум. 3000 сум. Нархи навои барачаҳои майда майда. Бародаро барача. Ака ё чандиянд? Ё 8. Қишқорора, қишқорчаҳоро 800 сомонӣ. Иша 650 сомонӣ. 650. Барача ҳисори 650. Ёра чанди гуфтӣ? Ё 8. Ёра 800 сомонӣ. Ин бозор чанд шукайса? Бозор 714. 700 иша 700 сомонӣ шукайсан. Дақиқа додагишон нест. Иша чӣ? Иша оли чӣ нест? Ин майдаша оли чӣ кард нестан. Ина бародаро нархи навои барачаҳои майда майда. Ё чандиян ака? 7.5. Ёра 750 сомонӣ мега. Бозор чанди шукайса? Ака, бозор чанди шукар? 5.5. 550 бозор кас шуд. Дақиқа додагиш нест майда майда. Ин калонош ака? Калонора 1200 гуфтем. Ин калоноша 1200 сомонӣ мега. Ин бозор чанди шудора? Бозор 1000 сомонӣ. Бозорда 1000 сомонӣ шукайсан бародаро. Ага интернет бибинед. Нархи навои на барачаҳои майда майда. 7.5. Ёро чанди мегӯ ака? Не калон. И дутара о? Дутара 1000 сомонӣ мега. И майдаша чи? Ам я нахая? 1000 сомонӣ шу мега бародар. И бозор чанди шукайса? 750 800 бозор кайса су. Дақиқа додагишу нест. Просмотр Я просмотр шанс мегирам. 1000 просмотр 60 сент 70 сент. Ина бародаро барачо. Ира чанд гуфти ака? Ира 900 ёш 8.5 бо савдо. Ёра 850 сум мега, иша 900 бо савдо мешавад. Бозор ҳар сеша 7.5 кареса. Бозор да ҳар сеша 750 кареса, дақиқа надодайса. Барачои майда. Ин гӯсфанд. Ина бародаро, ина бия соҳиб шуд. Ина бачаҳои Ленинград, Москва салом мега. Ира чанд мега? 500. 2200 2100 сум савдо шуд. Фромӯш кард рости гап соҳиб бошад. Ина бародаро нархи наво. Акаҷон ёра чанди меге? 1050 сум. Инаи барачаҳои калоноша 1050 сомонӣ мега. Ин бозор чанди шуд дора? 900. Бозорда 900 шукайсан бародаро, дақиқа 1050 ма кақа. Барачаҳои майда майда. Ҳардуш қишқорчан. Чаш паяка? Салом алейкум. Ҳардуша 900 сум да қайд надодайсан. Чанди шумо гӯя хаҷон худат? 7 метр гуфт. 750 сум ҷой мешидагиш. Наре ҳар. Ҳардуш қишқорча. Ҳамин ду бозорша съёмка мегирӣ, моро харидор. Хадам бигир. Ё чандиян ака? Таша 4.5 гуфтесим, иша 5.5. Иша 550 сум бузича, инаи майдаша 450 сум. Бузичаҳои майда майда. Инаи барачаҳо нав савдо шудан. И чанд гуфтеш ака? 680. Ира 680 сомон. Иша чи? Иша 600 сомон. И майдоша чи? Дутиша. Инам 680. Донаша? Ёшам 680 суми харида. Иши калонаш 600. Иши 600. Ина бародаро, ина ё нав савдо шудан барачаҳои майда майда. Барачаҳои майда майда нав савдо шудан. Ёра чанди мегӯй ака? Ина 1600. 1600. Қишқора ё? Қишқор 1600 сум. Иши? И 1300. Иша 1300. Қишқор. Ишам қишқор. Ина бародаро нархи навои қишқор. Қишқор тадаҷон. Ина бародаро нархи навои такои покистонӣ. Ина акам салом. Ина салом ту мегаи акам. И чанда ака? Ира 3000 гуфтесем, бозор 2.5 кард. И покистония ё? Наре муда? Нар, нар. Такай покистони бародаро 3000 мега, бозорда 2000 кайсан. И мудаш чалишиш бачакаги 2.5. 2.5 бачакаги шай бародаро. Ина бача шай. Унаор дута ширдор 1.5. Ё ина ё шир иш қатика ӯ ширдор ё. Ҳар дем ё ширдорам бародаро 1500 сомониш мегам. 1500 иш. Нав харидаш ё? Ина ҳозир хариданаш бародаро ира 2300 сомон. Ёши? Иша 1300 мегем, иша 1300. Уша фурӯхтем 500 сомон. И майдара 500 сом фурӯхте ё? Ира 500 сом фурӯхт, ёра 1300 мега. Нарх. И бачаҳои кадман ака? И и бачаям ё? Ина и бачаи сафеда бародаро. Ира чанд гуфти? Як ним. Оча бачара 1.5 сомонӣ. Иш бачаш кадмай? И бача надора. Ширдора. Ширдора. Иш оча бача ё? Кадмша бачаш? Дугунаки. Дугуника ё? Ина чалиш покистони чалиш 2000 2000 сомониш мега. Ина дугуника бародаро. Қатиот ша 1.5. И очаш ҳам ё? Эй оча оча бача бародаро бузи оча бача 1500 сомониш мега. Эй бачаша. И сафедаш чанд сомон? Як ҷои шидаш 1100. Ҷои шидаш 1100 сомониш мега. И чи? И така ё? 18. Така ё? И такара 1800 сомон. Бозорда 1700 сомониш кам бародаро. Додагиш нест. Нарх навои на айми акаман ҳамаш. Ина бародаро. Ина бародаро бозои очабача ими акаман чандиян ака? Ина 2200 ҳар. 2000 дугунӣ кардагия? Амиян ё? Ҳардуш бачаҳои амиян 2300 сомон. Гӯспанди дугунӣ кардагӣ бародаро. Бозорда бозорда 1800 сомонш кардасан бародаро, дақиқа дудагиш нест. Иша чанд мегӯӣ? Чакара 4200 мегӯм мулоҷон. Нараи муда? Муда чака. Инам гӯспанде бародаро 1300 1200 1200 сомонш мега. Айби акаман ина. 900 Бозорда 900 сомонш кардасан бародаро, дақиқа надодаисаш. Нархи наво. Ира чанд мегӯӣ ака? Така ё? Серка ина бародаро 1800 сомонш мега. Бозор чанд чика? 1500 1600 бозор кайс аст бародаро, дақиқа додагиш нест. Ина бародаро барача. Ира чанд мегӯӣ ака? Ира 500 сомон. Ин барачара 500 сомон мега. Иша чи ака? И Така. Такара чанд? 1200 сум бо арзон мешавад. Инаи такара 1200 сомон мега бародаро, бо савдо мешавад. И бозор чанд чикайса аст? Бозор 900. Бозорда 900 сомонуш кайсан бародаро. Така. Иша чанд меги ака? Салом алейкум. Чанд харидиш ака? 1250 сум акам нав харид асташ. Ина бародаро якаман бушносест, лайка буҷирхе. Ина нарх наво. Ҷаб яки маҷбур айвази нет. Ҳозир кор маҷбурӣ биё. Ина бародаро калонтарин қишқоро дар бозори Ҳоҷи Шариф 4500 сомонӣ шунида. 4500 сомонӣ шунида. И тақрибан чанд кило доран ака? 60 зиёдтан. Зиёд ая? 60 кило гӯшт зиёд ай бародаро. Дунбара бин. 4500 сомонӣ шуд. Э бозор чанд чукайса ака? Ҳар диша? Ҳар диша 3500 сомонӣ шукайсан бародаро. Дақиқа надодайсан. Қишқорои калон калон дар бозори Ҳоҷи Шариф.